ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. дар ҷомеае ки талаботи қонун риоя ва эҳтиром мешавад, фазои солиму созанда ҳукмфармост ва ҳар шахсе ки ба қонуншиканӣ роҳ медиҳад, ҳатман беҷазо нахоҳад монд. дар нашри навбатӣ барномаи милитсия хабар медиҳад, вобаста ба ҷиноятҳои ба қайд гирифта ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд маълумот хоҳед гирифт. ба сархати гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ кунед. суиқасди одамкушӣ, ронандаро дар дохили нақлиёт 12 кор заданд. барои чӣ зад? من نفهمیدم برای چی داد. کدام مقصد که؟ пештар мешинохтед бача? نه. ваъдаи оиладорӣ ва фиреби бонувон қаллоб ба даст афтод. اسمش مثال аренда баштаги хонаш бабрав. Продукташ ба бад ма букмейкер даромдем. Чарз худаш қати мисол ресторан барафтим, вай барафтим. дар хуҷанд дуздӣ аз баландошёнаҳоро ошкор карданд. وقتی در تلویزیون با تخت تخت میکردیم نقشه‌ام در آماده می‌رفتیم. додани хабари бар дурӯғ дар бораи ҷиноят фурӯшандаро ҷавобгар намуд. سبب این کاری کرده من در آن بود که آن پول‌های به سردار ما میداد که من کمتر بود برای آنکه من پول‌ها را به شرکتی بوکمیخری باید دادم. амалиёти талбанда, ҳолати садақаҷӯӣ ва оварагардӣ пешгирӣ мешавад. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дорад. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров суиқасди одамкуширо ба қайд гирифт. абдукарим каримови 18 сола дар ҷинояти мазкур гумонбар аст, ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Хистеварз бо истифода аз корди хоҷагӣ ронандаи таксиро 12 кор зада ҷароҳати вазнин ба саломатӣ мерасонад. дар гузориши аввалини барнома сабаб ва ҷузъиёти ҳодисаро пайгирӣ намудем. баъди аз беморхона ворид гардидани хабари телефонӣ ба қисми навбатдорӣ дар хусуси бо ҷароҳатҳои халандаю бурранда бистарӣ гардидани шаҳрванд Каримов Абдукарим Сафарбекович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мақомоти милитсияи ноҳия ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ суиқасди одамкуширо ба қайд гирифт. корбарии саривақтии гурӯҳи фаврии тафтишотӣ аз ҳисоби кормандони мақомоти милитсия ва прокуратура бо иззи гарм иштирокчиёни ҳодисаро муайян ва нафари дар содир намудани ҷиноят гумонбар шаҳрванд Боймуротов Илёсҷон Қосимҷонович соли таваллудаш 2003 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро боздошт намуданд. тафтишоти пешакӣ муайян кард, ки санаи 18 апрели соли 2021 тахминан соатҳои 23 дақиқа гумонбаршуда Боймуротов Илёсҷон дар кӯчаи Кенҷаеви ҷамоати деҳоти Хистеварз қарор дошта бо рафиқаш Каримов Абдукарим баҳсу мунозира карда дар натиҷа бо корди хоҷагӣ 12 маротиба ба аъзои бадани номбурда зарбаҳои халанда зада ба номбурда ҷароҳати вазнин ҷисмонӣ мерасонад, лекин бо сабабҳои аз иродаи новобаста кирдорашро ба итмом расонида наметавонад. нисбати Боймуродов Илёсҷон бо аломатҳои моддаи 32 қисми 3 я 34 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон паррандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, номбурда дастгир карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. муноқишаи лафзӣ ва задухӯрди гумонбаршуда бо ҷабрдида дар дохили сабукрави тамғаи Opel Zafiraи ба ҷабрдида Каримов тааллуқ дошта сурат гирифтааст, ки дар идома гумонбаршуда бо истифода аз корди хоҷагӣ ба аъзои бадани ронанда зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мерасонад. اطلاع کردم غلطی تو دربارش بگم داره نمیدونم دایو ندارم چند کار زدم همجا شیشتم بعد کم ترشیش ماشین شرکت رفت گفتم میتونید هم اولاتی که شما استفاده بوده چگونه کار بود؟ کودی خطا است.
гумонбаршуда Ильёсҷон Боймуротов рух додани муноқишаро бо доду гирифти пулӣ рабт медиҳад. Аммо ҷарбдида Абдукарим Каримов сабаби чунин муносибати бераҳмонаи ба саломатиаш таҳдидкунандаро то ҳол намедонад. Ӯ ки ҳамчун ронандаи таксӣ рӯзгорашро пеш мебарад, чун ҳарвақта дар пайи хизматрасонии мусофиркашӣ ба кӯча баромада ба ҳодисаи ғайри чашмдошт дучор шудааст. вай сар кард задана ё шумо барои чӣ зад пештар мешинохтед ва чаро тафтишоти пешакӣ бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ дар баробари санҷиши нишондод ва фарзияҳои аз ҷониби иштирокчиёни ҳодиса пешниҳод гардида ҳама ҳолатҳои ба ҷиноят алоқамандро мавриди омӯзиш қарор додааст. Корди хоҷагӣ дар ҷиноят истифодашуда ҳамчун далели шаҳид дарёфт гардида нисбати гумонбаршуда Ильёсҷон Боймуротов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ду чеҳраи ҷиноятиро муаррифӣ менамояд, ки ба дуздӣ аз ҳуҷраҳои баландошона бо роҳи кушодани қулфи дар машғул буданд. дар доираи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳарду гумонбаршуда сокинони ноҳияи Варзоб ва Шоҳмансури шаҳри Душанбе ғофилгир карда шуданд. ба онҳо 7 ҳолати дуздӣ нисбат дода мешавад. ахиран ба кормандони оперативии шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд муяссар шуд, ки дуздиҳои сарбаста дар ҳуҷраи баландошонаҳо содиршударо ошкор намоянд. ду чеҳраи ба ҳам дӯсту ҳаммаслак Шаҳрвандон Одилов Ромиз Фирӯзович соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва Абдуллоев Абдулло Ибодуллоевич соли таваллудаш 1999, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Лучоби ноҳияи Варзоб муаррифӣ мешаванд, ки дар 7 ҳолати дуздӣ бо расонидани зарари молумулкии зиёда аз 67 000 сомонӣ гумонбаранд. пеш аз интихоб кардани ҳуҷра шумо ба чӣ таваҷҷӯҳ мекардед? чикор мекардед? ба қулфи дар баъд ба қулфи дар таваҷҷӯҳ мекардем, ба тахтак мекардем, накушоям дар омада мерафтем. накушояд ба шумо чӣ маълумот медод? накушодан мақсад дар дарои хона ҳеҷ кас нест. пул, тиловорӣ, ноутбук, телефон ва дигар ашёҳои сабук предмети асосии дуздиҳост. Дуздиҳо дар ҳуҷра ба истилоҳ квартираҳое содир шуданд, ки дари қулфкардашудаи оҳанӣ доштанд. кушодани қулфи дар ҳаракатҳои ҷиноятӣ гумонбаршуда Ромиз Одилов буда, ҳаммаслаки ӯ Абдулло Абдуллоев ҳамчун назоратчӣ мавқеъ дорад. асбоби челонгарии мурваттобро тағйир дода, бо истифода аз он гумонбарон ба мақсад мерасиданд ва ҳама ҷиноятҳо рӯзона содир шуданд. масалан, миёнаҳои моҳи март дар суруғаи бинои рақами 11 маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд вориди манзили иstiqomatие шуда $1300 ва ороишоти гуногуни тиллоиро бо арзиши 18400 сомонӣ. дар бинои рақами 34 маҳаллаи 8 ҷавоҳироти тиллоӣ ба маблағи умумии 18000 сомониро тасарруф карданд. мебурд ман мегуфт дар тайдом бест мақсад ки ман набинам кӯрам дар тайдом меистодам ӯ худаш мебуромад баъд чанд дақиқа пас мефуромад ай буром. гумонбаршудаҳо давоми моҳи март ва оғози моҳи апрел дар ҳудуди маҳаллаҳои 18, 20, 8 ва 34 шаҳри Хуҷанд ҳаракатҳои ҷиноятиро анҷом доданд. милитсияи шаҳри Хуҷанд бо дастгир намудани Ромиз Одилов ва Абдулло Абдуллоев хафи идомаёбии дуздӣ аз ҷониби онҳоро пешгирӣ кард. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ғорат шудан ва тасарруфи 2850 сомони маблағи пулӣ аз ҷониби шахсони номаълум ҳолати гӯё ҷиноятӣ аст, ки фурӯшандаи мағоза сокини 22-солаи ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара Абдураҳмон Усмонов ба милитсия изҳор доштааст. санҷиш бо методҳои оперативию тафтишотӣ собит намуд, ки хабар бар дурӯғ расонида шуда, муроҷиаткунанда ҳодисаи сунъиро бофта мехост пули ба эҳтиёҷоти худ масраф кардаро рӯйпӯш кунад. Шаҳрванд Усмонов Абдураҳмон Рустамхоҷаевич соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара гумон надошт, ки ҳилаи ба кор бурдааш ҷиҳати рӯйпӯш кардани хароҷоти пулӣ ошкор ва барои дидаву дониста расонидани хабари бар дурӯғ дар хусуси содир шудани ҷиноят ҷавобгар мешавад. ин нафар, ки ҳамчун фурӯшанда дар мағозаи фурӯши орд воқеъ дар кӯчаи Лафизови шаҳри Исфара, ки ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвест тааллуқ дорад, кор мекард. баъди оне
زمانی که مبلغی از فروش ارد به دست آمده را به احتیاجات خود صرف میکند، انیقترش در بازی‌های بوکمکری بای میدهد. دلیل ساخته ناگهان لاتوکوب و غارت شدنش را بافته به شعبه آسیب شناسی بیمارخانه مرکزی شهر اسفره در خصوص جراحت جسمانی برداشتن مراجعت می‌نماید. همچنین نامبرده به کارمندان میلیسیا نیز وجه غارت شدن در داخل مغازه و تصرف 2850 سومانی پول نقد از جانب شخصان نامعلوم را نشان داد می‌دهد. سبب این کاری کرده من در آن بود که پولای به سردار ما میداد که من کمتر بود، برای آنکه من پولا را به شرکتی بوکمکری باید دادم. اصلی واقعه زمانی آشکار گردید که گروه اپراتیوی تفتیشاتی شعبه یکی وزارت کارهای داخلی در شهر اسفره به جای حادثه حاضر گردیده نشاندادهای عثمانوف را با متدهای اپراتیوی و تفتیشاتی و کریمینالیستی سنجیدند. در نتیجه خبری بر دروغ و صحنه بافته بودن غارتگری که جای نداشت آشکار گردیده. در همین اساس نسبت عبدالرحمن عثمانوف برای دیده و دانسته رسانیدن خبری بر دروغ درباره جنایت با ماده 346 کدکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شد. با پیشنهاد مطلب مذکور به معلومات شهروندان رسانیده می شود که هر یک مراجعت و اخباراتی به میلیسیا وارد شده حتما سنجیده می شود. متاسفانه در تجربه عملی حالتهای در گزارش انعکاس یافته جای دارند که بعضی از شهروندان صحنه‌های صنعی گویا جنایتی را تشکیل نموده عیب خود را روی پوش کردن می شوند. اما همیشه در خاطر باید داشت که عمر دروغ کوتاه است. охунҷон ҷураеви 25 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти яхтани ноҳияи деваштиҷро бо ҷурми содир намудани ҷинояти қаллобӣ ва расонидани зарари молумулкӣ ба ҳабс гирифтанд. гумонбаршуда давоми соли 2020 баъди шиносоӣ якчанд нафар ҷавонзанро ваъдаи оиладор шудан намуда бо ҳар баҳона маблағи пулӣ мегирад ва ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мебарад. дар асоси муроҷиати 3 нафар ҷаврида дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри хуҷанд нисбати шаҳрванд ҷураев охунҷон раҳматуллоевич соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти яхтани ноҳияи деваштиҷ барои ҳаракатҳои мардумфиребӣ аниқтараш фиреби бонувон тибқи талаботи қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ваъдаи оиладорӣ ва сӯистифода аз боварӣ ҷабридаҳоро ба доми гумонбаршуда афтонида зарари молумулкӣ диданд. маҳз ваъдаи оиладор шудан услуби калидии моил намудани ҷабридаҳо аз ҷониби гумонбаршуда охунҷон раҳматуллоев аст ки давоми соли 2020 бо бонувон шиносоӣ пайдо намуда дар пай ба даст овардани даромади пулӣ шудааст. масалан давоми шиносоӣ бо бевазани 25 сола сокини шаҳри хуҷанд ба боварии охирон даромада хонаи истиқоматиашро ба маблағи 258500 сомонӣ фурӯхта маблағро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. ё ин ки аз ҷавондухтари 19 сола истиқоматкунандаи ноҳияи спитамен ки муносибати ошиқона доштанд моҳи сентябри соли 2020 14100 сомонӣ гирифта то ҳанӯз барнагардонидааст. маблағҳои пуле ки ба даст овардед аз роҳи фурӯхтани ҳуҷа куҷо ба сарф кардед шумо ки барқарор кардан натавонистед? маъмул бир қисмаш мисол аренда ба штаги хонаш бабрав пра духташка баъд ма букмекер даромдем чағ зада худашка ти мисол ресторан барафтем вай барафтем мошин гифтег будем якта мехем нест шуд ҳамаш. гуфтам метавонед ки бо ҳамин тарз усул боз чанд нафари дигар фиреб додед шумо? қарз гифтам ман. чанд нафар аз чанд нафар қарз гирифтед? 2-3 нафар бо. тавре гумонбаршуда ҷураев нишон дод медиҳад шиносоӣ ва муносибатҳои дӯстона байни ӯ ва ҷабрдидаҳо дар шаҳри хуҷанд сурат гирифтааст ва асосан бонувони зудбовару бехабар аз тақаллубкорӣ зарар диданд. милитсия дар асоси 3 ариза муроҷиатҳои 1 сокини шаҳри хуҷанд ва 2 сокини ноҳияи спитамен ки зарари он дар умум 273 000 сомониро ташкил медиҳад бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ охунҷон ҷураевро ба ҳабс гирифта ба тафтиши шахсият ва кирдори ӯ оғоз намуд. қобили қайд аст ки ҷураев ҳарчанд айни ҳол расман муҷаррад бошад ҳам қаблан як маротиба оиладор шудааст. нафароне аз кирдорҳои охунҷон ҷураев зарардида метавонанд ба мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд муроҷиат намоянд ё тавассути телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд 62222 занг зананд. идомаи барнома дар давраи тухмгузорӣ ки ба 1 апрел то 15 июн рост меояд сайд намудани моҳӣ манъ карда шудааст. ҳафтаи гузашта аз ҷониби кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд қонунишканиҳо дар ин самт
ошкор гардида нисбати шикоркунандагони моҳӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. баҳри пешгирии талафоти моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ ки аз 1 апрел то 15 июн рост меояд, кормандони шуъбаи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд чораҳои пешгирӣ ва ошкорнамоиро пурзур намуда то санаи 24 апрел 4 ҳолати қонуншиканӣ дар самти шикори моҳӣ дар давраи тухмгузориро ошкор намуданд. қонуншиканиҳо асосан дар мавзеи обанбори баҳри Тоҷик ба қайд гирифта шуданд. чунончи санаи 14 апрел дар натиҷаи гузаронидани санҷиш муайян карда шудааст ки шаҳрванд Юрий Таланкин истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дар ҳудуди минтақаи Шуркули ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба сайди моҳӣ машғул шудааст. моҳиҳои сайдшудаи намуди сурфмоҳӣ ва нуқрамоҳӣ аз ӯ мусодира гардид. ба ҳамин монанд милитсияи экологӣ шаҳрванд Муҳаммаҷон Нарзиев истиқоматкунандаи деҳаи ҷаҳонзеби шаҳри Конибодомро ҳангоми машғул шудан ба моҳидорӣ бо истифода аз тур дар обанбори баҳри Тоҷик ҳудуди ҷамоати деҳоти Лоҳутӣ боздошт намуд. аз охирон дар баробари тур як адад камера ва либоси махсуси резинӣ олоти дар моҳидорӣ истифодашуда ҳамчунин моҳӣ мусодира шудааст ки амали ғайриқонунии ӯро тасдиқ мекунад. боз ду далели сайди ғайриқонунии ҳайвоноти обӣ низ дар мавзеъҳои обанбори Тоҷик, минтақаҳои ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва ҷамоати Ортиқови шаҳри Конибодом ба қайд гирифта шуданд. аз рӯи ҳодисаҳои ошкор гардида дар асоси моддаи 230 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. маҳдудияти манъи моҳидорӣ дар давраи тухмгузорӣ ба хотири ҳифзу нигаҳдории сарватҳои табиӣ роҳандозӣ гардида, дар ин раванд милитсияи экологӣ корҳои назоратию санҷиширо пурзур кардааст. мақомоти милитсияи вилояти Суғд ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои талбандагӣ ва оварагардӣ тасмим гирифтааст аз 19 то 29 апрел дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти талбанда гузаронад. натиҷаи амалиёт нишон медиҳад ки баъзе аз афроди солим ва қобилияти меҳнатӣ дошта шуғли садақаҷӯиро ихтиёр карданд. гузориши навбатӣ аз рафти ҳамин гуна чорабинӣ дар шаҳри Хуҷанд маълумот медиҳад. садақаҷӯиву гадоӣ ҳарчанд падидаи нав нест, аммо гаштугузори нафарони майли талбандагӣ дошта дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба мисли бозору роҳрафҳои серодам ҳарчанд ҳолати нороҳаткунандаи одатшуда бошад ҳам, имрӯзҳо шакли нави талбандагӣ, саҳнидари даромад ва гирду атрофи марказҳои савдоро ҳатман аз ду зиёдтар шахс дидан мумкин аст, ки бо вонамуд кардани фақиру бечора ба гадоӣ машғуланд. ин навбат дар доираи амалиёти шартии талбанда кормандони шуъбаи огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва зершуъбаи он дар шаҳри Хуҷанд маҳз дар ҳудуди марказҳои савдо ва мағозаҳои бузурги маркази маъмурии вилоят корбарӣ намуданд. дар баробари афроди ҷугитабор ва нафарони дар ҳақиқат маъюбу нуқси ҷисмонӣ дошта, талбандаҳо аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои Панҷакенту Хуҷанд ва Бобоҷон Ғафурову Ашт муайян шуданд, ки новбаста аз солимиву бардамӣ ва дорои қобилияти меҳнат будан рӯзгори муфтхӯронаро пеш мебаранд. ба иттилои масъулини қабулгоҳ тақсимгоҳ барои гадоён ва шахсони оворагарди дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ки дар самти пешгирӣ аз зуҳуроти мазкур таҷрибаи амалӣ ва вобаста ба шахсияти талбандаҳо маълумот доранд, баъзе аз онҳо аллакай собиқаи чандин сола дошта, ҳарчанд дар зиндагӣ муҳтоҷу дармонда нестанд, ҷуз ҳамин кор майл ба дигар амал надоранд. раҳму дилсӯзии мардуми хайрхоҳ барои зиёд шудани шахсони садақаталаб мусоидат кардааст, дар ҳоле ки аксарият тану ҷисми солим дошта метавонанд ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ машғул шаванд. мақомоти милитсияи вилояти Суғд тасмим гирифтааст аз 19 то 29 апрел дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти талбанда гузаронад. ҳадафи чорабинии мақсаднок пешгирӣ аз шуғли номуносиби талбандагӣ ва оварагардӣ гуфта мешавад. ҳама гуна ҳодисаи роҳу нақлиётӣ аз қоида вайронкунӣ сарчашма мегирад. таҷриба нишон медиҳад, ки ҳатто оддитарин қоидаистезӣ ҳангоми дораи воситаи нақлиёт оқибати нохуш дошта метавонад. оиди ҷузъиёти садамаи маълумот медиҳем, ки ҳангоми пешгузарӣ ба ронандаи сабукрави BMW рух дод.
риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳамеша ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётиро дар пай дошту дорад. садамаҳо бо оқибати марг ин гуфтаҳоро амалан тасдиқ мекунад. чунончи санаи 12 апрел тахминан соатҳои 7:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи BMW Зоҳиров Амирҷон Аминҷонович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди ҳамин ҷамоат ҳудуди хоҷагии деҳқонии Урунхуҷаев талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда ҳангоми сабқати пешгузарӣ ба самти муқобили роҳ баромада бо қисми пеши воситаи нақлиёт ба воситаи нақлиёти тамғаи Газел ки аз самти муқобил ҳаракат мекард рӯ ба рӯ бар мехӯрад. дар натиҷаи садамаи роҳу нақлиётӣ ронандаи сабукрав аз ҷароҳатҳои вазнини бардошташ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофири сабукрав ва ронандаи тамғаи Газел бо бардоштани ҷароҳати ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ шуданд. ба иттилои шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд давоми 3 моҳи соли ҷорӣ дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд 53 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа 26 нафар ба ҳалокат расида, 59 тани дигар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. аз ҳисоби умумии садамаҳои содиршуда 36 ҳодиса дар натиҷаи баланд намудани суръати ҳаракат ба қайд гирифта шудааст ки 71.6%-ро ташкил медиҳад. мавзӯи дигар: кормандони хадамоти шиносномадиҳии мақомоти милитсия азм доранд наврасони ба синни 16 сола расидаро бо шиноснома таъмин намоянд. бо ҳамин хотир дар мактабҳо марҳила ба марҳила бо хонандагон вохӯрӣ гузаронида оиди бартарияти саривақт соҳиб шудан ба ҳуҷҷати асосӣ фаҳмонида мешавад. бо мақсади иҷрои талаботҳои нақшаи якҷояи Вазорати корҳои дохилӣ ва Вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ ҷиҳати таъмини хонандагони ба синни 16-солагӣ расида бо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шаҳрвандӣ ва шахсият шиноснома, фаъолияти муштараки масъулини хадамоти шиносномадиҳию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ ва муассисаҳои таълимӣ бо дастури роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ аз оғози соли ҷорӣ вусъат дода шуд. натиҷаи чунин корбарӣ аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аксарияти хонандагони синфи 11 соҳиби шиноснома гаштанду бе мушкилӣ дар маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун довталаб худро ба қайд гирифтанд. чорабинҳои тарғиботию маърифатӣ идома дошта, нозирони шиносномадиҳӣ минбаъд бо хонандагони синну солашон барои шиносномагирӣ наздик омада суҳбату вохӯриҳо доир менамоянд. ҳафтаи равон нозири хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбачаи минтақавии милитсияи шаҳраки Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар доираи нақшаи корӣ бо муҳассилини мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 деҳаи Гулободи ҷамоати деҳоти Исмоил, мактабҳои 44 ва 16 ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки хизматрасонии шиносномадиҳии аҳолии ин минтақаҳоро ба уҳда дорад, мулоқот намуд. дар баробари фаҳмонидани тартиби ҳуҷҷатгузорӣ барои таҳияи шиноснома ба наврасон оиди мавқеи шиноснома дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва бартарияти соҳиб шудан ба он маълумот дода шуд. дар суҳбати рӯбарӯ хонандагон имкон ёфтанд оиди тарзу усулҳои соддакардашудаи гирифтани шиноснома, ташрифи дастаҷамона ба нуқтаи шиносномадиҳӣ ва ҷорӣ будани хизматрасонии бенавбат ба онҳо маълумот гиранд. таври масъули мизи шиносномадиҳии шӯъбачаи минтақавии милитсияи шаҳраки Сомғори шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иттилоъ дод, хизматрасонии шиносномадиҳию ба қайдгирии се ҷамоати ноҳия Чашмасор, Дадабои Холматов ва Исмоилро ба зимма дошта дар минтақаи хизматии вобаста гардида 25 мактаб ба таълиму тарбияи насли наврас машғуланд. барои саривақт соҳиби шиноснома гардонидани наврасони ба синни 16 сола расида марҳила ба марҳила ба мактабҳо ташриф оварда мешавад, то ин ки наврасон аз меъёрҳои қонунҳои амалкунанда вобаста ба шиноснома огоҳ бошанд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. бузургон гуфтанд ки оромии рӯҳу тани инсон дар озодӣ, муҳити солим ва рӯзгори осоишта аст. дасту домони худро аз ҷиноят дур, қонунро эҳтирому риоя ва ҳамеша дар баробари саломатӣ моликияти худро ҳифз намоед. ҳамчунин ҳамкорӣ бо милитсияро фаромӯш насозед. то дидори навбатӣ, хайр.